дар дуюм ошонаи бинои навастройка дар бари ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҳам мактаб ҳам садик аст. Марҳамат дӯстони азиз, имрӯз пешкаши шумо мекунем ду хонагаи фурӯшӣ дар тарафи хитои бозор. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар тарафи хитои бозор ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, дар ин ҷо мактаб аст, дар қафояш мана ҳамин садик ва хонаи фурӯшимон дар қафои ҳамин бино ҷойгир мебошад. Бисёри бояд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Ин ҷо подъезд, дар бино ду лифт аст ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Планировкаи хона мефаҳмонем. ин ҷо кладовка, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Якхонага ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 44.5 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 12 ошона иборат мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст ва қатъи ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст ва нархаш 639 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран, рақамҳое ки охираш 1720 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақаму барои реклама 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.